ассалому алейкум азизахон. Сози нағз омадӣ? Ҳо, соз. Чӣ овқат кардӣ? Оли кадан доз пед накадам. Тест ки мада ягон чӣ тайёр куд, ма пушоко маълиш карда мебурам. Кай дар ин хона овқоти соз мехӯрем? бисёриҳо орзу мекунанд, вале ман амал. Салом алейкум мардум. Ман Тахмина Али Сербияни, директори компания Фабелик аз ҳисоби бонусҳои худ барои худ iPhone 14 Pro Max харидам. Шумо низ мехоҳед орзуҳои худро дар хона нишаста амалӣ гардонед. Ҳеҷ кас барои шумо орзуҳои шуморо амалӣ намегардонад. Пас марҳамат духтарҳо, дар командаи ман даромада кор кунед. Ман ҳамаи роҳи осон кор карданро ба шумо меомӯзонам ва шумо дар хона нишаста кор мекунед ва орзуҳои худро амалӣ хоҳед гардонд. Духтарҳо, касе ки аз командаи ман директор мебаред, ман ба он кас ҳатман чалай тилло медиҳам. Ва марҳамат, чиро интизорӣ? Пас навиз дар WhatsApp ман орзуҳои худро амалӣ гардон. овқоти ба мазза ку? Кай дар ин хона овқоти нормалӣ мешида боша? Дар ҷонам задем ба ми овқотото. аҳамият натезамак. оли оша. Янга нига май намира кай гуфта буд? Вой азизахон мебахши, аёдам биромада. Ин амирӯз бошу, ма бояд я ҷо бирам, тезашка. замак бас агар яна кама вазиятро хушрӯ фаҳмидистам. Ягон вақт овози баланд накардам дар ҳамин хоҳардон. ҳамиқа вақт хаб кардам. оли ёша охи чӣ кор карданша худаш намефаҳмад. шида ки ба хотири ма ҳамон муомилата давом додам ки ҳамаш нағз мешавад. ма худам қатиш гап мезанам. ака чӣ хеле мегӯй? Келин кишид бояд ҳамаи кора бикуна, вазифаша бидона. хоҳарҷон та аз худованд метарсӣ? ҳо метарсам. қалби як инсонро вайрон кардан аз хонаи каъбаро вайрон кардан бадтар аст. фақат та ҳам келин мешавӣ. ҳамаи кори кардагӣ дар худат